Тамошобинони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар хонаи яке аз сарояндаҳои сертамошобинтарини Ютуб, Шабнами Раҳмониён. Ва ташаккур, ки моро қабул намудед ва барои мо ҳамчунин хӯриши хеле ҳам болаззат омода намуданд. Ва албатта, мо имрӯз меҳмон шудем бо дархости зиёди тамошобинон ва албатта муҳоҷирон, ки Шабнамро зиёд тамошо мекунанд, дӯсташ медоранд, сурудҳояшро мешунаванд, ва ба ҳамин хотир мо имрӯз омадем, меҳмон шудем. Ва Шабнамҷон, ташаккур, ки вақти худро дареғ надоштед, моро меҳмон кардед. Вирусу микробҳо сабаби бемориҳои сироятиянд. Хоҳед, ки аз бемориҳои сироятӣ эмин бошед? Аз гирдаҳои пахтагини Фармтекс истифода намоед. Ҳамагӣ дар як лаҳза ва нест бодо вирусу микробҳо. Новобаста аз хоҳиши мо, вирусу микробҳо дар ҳама ҷо бо мо ҳамроҳанд ва баъзе аз онҳо сабаби бемориҳои сироятӣ низ мешаванд. Гирдаҳои пахтагини Фармтекс, ки маҳлули тамизӣ доранд, дар як лаҳза вирусу микробҳоро нест менамоянд. Бо гирдаҳои пахтагини Фармтекс худро аз сироятёбӣ ҳимоя намо. Ташаккури зиёд. Ман муҳоҷиронро бениҳоят дӯст медорам, яъне мухлисони ман зиёд ҳастанд, бисёр дӯсташон дорам ва сурудҳои ман баҳри онҳо, баҳри мухлисони азизи ман, ки маро мешунаванд, тамошо мекунанд. Ташаккури зиёд ба онҳое, ки айни ҳол маро тамошо мекунанд, мешунаванд. Миннатдории худамро ба онҳо мерасонам, ки бо дастгириҳои онҳо мо рӯи саҳна ҳастем ва ҳама таронаҳои ман баҳри мардуми азизам. Як бори дига салом на меҳмонои мо. Ассалому алайкум. Шабнам, шиносшавем. Ин кас Дилҷон, дӯсти наздики мо, ва инчунин Хусравҷон, яке аз беҳтарин навозандаҳо, зиёд дӯсташ медорем. Ҳар лаҳза ки канор монад, рости хушҳол худмонро тасаввур мекунем. Шабнамҷон, дар бисёри наворҳоятон дида мешавад, ки шумо дар асл бо асбоби гитара азизи бинандагон шудед. Чӣ гуна меҳри сарояндагӣ, овозхонӣ дар дилатон ҷой шуд? Рости гап, ман аз хурдӣ бисёр сарояндагиро дӯст медоштам. Аз дар боғча, ки ман дар боғча будам, суруд замзама мекардам, рақс мекардам, дар чорабиниҳои мактабӣ суруд месароидам ва ҳамин хел оҳиста оҳиста дар дили ман ҷой шуд ва ҳамин хел пеша кардам ба санъат. Шумо хатмкардаи донишгоҳи санъат ҳастед ё ин ки? Не, албатта, ман, рости гап, ман мединститут мехондам, тӯли як сол хондам. Ба ҳамин хотир ман меҳри санъат бисёртар дар дили ман буд. Ман тарки донишгоҳ кардед? Бале, тарки донишгоҳ кардам, ба санъат. Ба санъат. Бештар вақт шуморо дар паҳлӯи сарояндаи шинохта Исмоилҷон Исмоилов мебинам, ки бо ӯ дар якҷоягӣ дуэт месароед. Ва чаро маҳз бо Исмоилҷон, на бо дигар сарояндаҳо? Ва бо Исмоилҷон дар кадом робита қарор доред? Чӣ шуморо ба ҳамдигар мепайвандад? Бале, дуруст. Исмоилҷон яке аз овозхонаҳои беҳтарин аст, бисёр садои хуб дорад, ҳамагон ӯро мешиносанд. Мо ҳамчун дӯст ҳастем, ба ҳамин хотире ки Исмоилҷон гитараро бисёр хуб менавозад. Бештар мо бо онҳо якҷоя сурудхонӣ мекардем, бисёртар сурудҳои навбанав эҷод мекардем. Ба ҳамин хотир дар куҷое ки мо бошем, бо ҳамроҳи Исмоилҷон суруд месароям. Аксарияти духтароне, ки садои марғуладору шеваи хеле ҳам хуб доранд, аз он меноланд, ки монеаи онҳо барои баромадан барои саҳна бародар ё ин ки падарашон мешавад. Шумо ҳам ҳангоми пеша кардани ҷодаи санъат ба чунин мушкилиҳо рӯбарӯ шуда будед? Мо оилаи коргар ҳастем. Мақсад, падари ман розӣ набуд, бародарамам розӣ нестанд. Ба ҳамин хотир дар оилаи мо фақат модарам пушти ман буд, фақат модарам розигӣ медоданд, ки ман барои саҳна бироям. Ҳамаш, мақсад, ман барои саҳна бо дуои падару модар баромадам. Ва айни ҳол падару бародаронатону модаратон розиянд? Бале. Дигар мамоният нишон намедиҳанд? Ҳеҷ вақт. Шуморо ба қавле 24 соат дар пахши мустақим ё ин ки прямой эфири Инстаграм мебинам. Дар прямой эфир чӣ мекобед? Мухлис ё ин ки шавҳар, ё ин ки Ба чунин савол бисёр духтарон ҷавоб медиҳанд, ки шавҳар мекобем, рафиқ мекобем, шинос мешавем. Шумо чӣ мекобед? Рости гап, ман ба хотири мухлисон дар эфир бисёртар иштирок мекунам, на ба хотири шавҳар гуфтан, на ба хотири ягон вай. Дӯстони ман зиёд ҳастанд, мухлисони ман чанд қадаре ки ҳастанд, бисёр эҳтиромшон мекунам, бисёр дӯстшон медорам, ба ҳамин хотир медароям. Саволҳо зиёд шуданд, мухлисони азиз, ва чун Шабнам сароянда ҳаст, ман бо саволҳоям ӯро ба қавле ки аз сурудхонӣ дур кардам. Биёед, якчанд мисра сурудро аз забони Шабнам мешунавем, баҳри мо шумо замзама мекунад ва ҳамагӣ бо ҳам аз сароидани ӯ лаззат мебарем. Гар зиндагӣ якранг аст, аҳволи дилум танг аст, аҳволи дилум танг аст. Гаҳ хандаву ишқбозист, гоҳ ҳар сари гап ҷанг аст, гоҳ ҳар сари гап ҷанг аст. Бо ин ҳама душворӣ ҷои номусу нанг аст, ҷои номусу нанг аст. Бо ин ҳама душворӣ ҷои номусу нанг аст, ҷои номусу нанг аст. Гар зиндагӣ якранг аст, аҳволи дилум танг аст, аҳволи дилум танг аст. Гаҳ хандаву ишқбозист, гоҳ ҳар сари гап ҷанг аст, гоҳ ҳар сари гап ҷанг аст. Бо ин ҳама душворӣ ҷои номусу нанг аст, ҷои номусу нанг аст. Кош як даҳанон бошад, лек роҳати ҷон бошад. Кош як даҳанон бошад, лек роҳати ҷон бошад. Шукрона аз он дорум, ёрум худо ҷон бошад. Шукрона аз он дорум, ёрум худо ҷон бошад. Гар зиндагӣ якранг аст, аҳволи дилум танг аст, аҳволи дилум танг аст. Гаҳ хандаву ишқбозист, гоҳ ҳар сари гап ҷанг аст, гоҳ ҳар сари гап ҷанг аст. Бо ин ҳама душворӣ ҷои номусу нанг аст, ҷои номусу нанг аст. Шабнам, дар ҷодаи санъат бештар кадом сарояндаро пайравӣ мекунед? Манижа Давлатоваро. Барои чӣ маҳз Манижа? Чунки ман аз хурдӣ бисёр сурудҳои он касро гӯш мекардам, замзама мекардам, ба ҳамин хотир. Манижа бону хуб тамошобини сомонаи оила ҳастанд, газетаи оиларо хуб мехонанд ва намехоҳед, ки аз фурсати муносиб истифода бурда ба ӯ меҳру муҳаббати худро, мухлис буданатонро ба ӯ гӯед? Ман саломи худамро ба Манижа бону мерасонам, чунки бисёр санъати хуб доранд, бисёр садои хуб доранд. Чун садои он кас дар гӯши ман, дар дили ман ҷо шудааст, ки маро рӯи саҳна овардааст. Ин Манижа бонуро бениҳоят дӯст медорам ва таронаҳои онро замзама мекунам. Бисёр мухлиси ашадӣ ҳастам ва бисёр афсӯс мехӯрам, ки ин рӯзо Манижа бону дар рӯи саҳна нестанд. Боварӣ дорам, ки рӯзҳои наздик Манижа бонуам ба рӯи саҳна бармегарданд, мутмаинам. Чун сухан дар бораи бону Манижа рафт, биё якчанд мисра сурудҳои Манижа баҳри мухлисони ҳам Манижа ва ҳам мухлисони оилави мухлисони Шабнам суруд замзама мекунем. Албатта, бисёриҳо сурудҳои Манижаро дӯст медорам ва як сурудаш, ки мардуми мо, ҳама мардуми тоҷик ӯ сурудро бисёр дӯст медоранд ва пай бурданд, ки ман кадом сурудро дар назар дорам, беҳуда хорам, ва якчанд мисраашро баҳри мухлисони азизам замзама мекунам. Беҳуда хорам мекунӣ, ман худ намедонам чаро, бо ин ҳама бераҳмият ман дӯст медорам туро. Беҳуда хорам мекунӣ, ман худ намедонам чаро, бо ин ҳама бераҳмият ман дӯст медорам туро. Шабҳо ба ёди рӯи ту мекунам аёри сангин қалби ман зорам макун баҳри худо ман худ намедонам чаро ман дӯст медорам туро ман худ намедонам чаро ман дӯст медорам туро. Саломат бошед. Воқеан Шабнам, ман фикр мекунам, ки ҳар нафаре ки таронаҳои Манижа Давлатро дӯст медорад ва худи Манижаро дӯст медорад, имрӯз кам нестанд пайравони Манижа Давлат рӯи саҳнаи ҳунар. Ва фикр мекунам, Шабнам яке аз беҳтаринҳост, ки ба хубӣ метавонад анамо овози худро ба Манижа монанд кунад. Яъне ин аз он шаҳодат медиҳад, ки ӯ дар ҳақиқат санъати Манижаро дӯст медорад. На ин ки Шабнам фикр мекунад, ки тамоми Тоҷикистон Манижаро дӯст медорад, таронаҳошро гӯш мекунад. Имрӯз гарчанде Манижа тӯли қариб 10-12 соле мешавад рӯи саҳна нест, вале таронаҳош ҳамеша бо мост, ҳамроҳи мост. Ва кадом радиоро мемонем, вақте Манижа мехонад, мо дигар намешавад, дастмон пеш намерад, ки ҳамн дигар радио гузарем ё ки ҳамн таронаро гузаронем. Ва ман боиси ифтихор аст, ки имрӯз бо як сарояндаи бисёрам ҷавон кор мекунам. Воқеан бо Шабнам кор кардан барои ман боиси ифтихор аст ва боиси хушбахтист, ки ӯ духтари бисёр ба масъулият аст. Асос дар зиндагӣ масъулияти ҳар нафаре ки эҳсос мекунад, ман фикр мекунам, ки ба хушбахтӣ, яъне ба муваффақият ноил мешавад. Ва ман ба боварӣ комил гуфта метавонам, ки худи ҳамин сол, дар соли 2020, Шабнами Раҳмониён яке аз чеҳраҳои шинохтаи кишвар хоҳад шуд, чунки мо як клипе ки ба наздикӣ сабт кардем ва мо сафарам низ доштем ба шаҳри Тошканд, унҷо фотосессия кардем, яъне ба наздикӣ аксҳои беҳтарина низ барои мо кор карда равон мекунанд ва як таронаи ҷадиди дигарро барои аранж супоридем дар шаҳри Душанбе бо Зайниддин Шамсиддинов, ҳамин гуна як аранжировки бисёр хуб ҳамкорӣ дорем. Ман ташаккур мегӯям, ҳамчун продюсер низ ӯ дар музико ба мо кӯмак мерасонад, яъне бо маблағи калон бо мо кор намекунад, чунки мо корро нав оғоз ки кардем, ӯ низ мегӯяд, ки ман дастгирӣ мекунад, албатта. Ва ман боварӣ дорам, ки мо ҳамроҳи Зайниддин метавонем, ки Шабнамро яке аз чеҳраҳои шинохтаи кишвар кунем. Ва саволи навбатиам дар бораи чеҳраҳои шинохтаи ҷумҳурӣ буд. Ва айни ҳол дар шоу-бизнес Шабнам борон шудааст, ба қавли Шабнами Сурайё, Шабнами Собирӣ. Ва шумо чӣ фикр мекунед, ба мисли Шабнами Собирӣ, Шабнами Сурайё, Шабнами Тоҷиддин, Шабнами Раҳмониён ҳамчунин машҳуру мақбули бинанда ва ҳамчунин ситораи рақами яки ҷумҳурӣ шуда метавонад? Мухлисон дастгирӣ кунанд, албатта, чаро на. Боварӣ нисбати худатон? Албатта ки аст. Албатта ки аст. Ба шумо муваффақият мехоҳем дар ин ҷода, дар ҷодаи пеш гирифтаатон, ки хеле ҳам ҷодаи душвор аст барои як духтар, барои як зан. Ва чӣ қадар шердил будани зан муҳим аст, то ин ки дар ин ҷода то ба охир роҳ равад, то ба охир қадам монад. Шабнамбоно, сурудҳои шуморо кӣ менависад? Ин қадар мазмуну муҳтавои баланд доранд. Ин шоири ошиқ кист, ки ин қадар шеърҳои ошиқиро аз таҳти дил баҳри шумо омода мекунад? Бале, рости гап, шеърҳои мара бисёртар Орзу Исоев ва Резарат дастнавис мекунанд. Омода месозанд баҳри шумо? Бале. Ва суол дар бораи ошиқӣ рафт, худатонам ошиқ шудаед? Ва махфӣ набошад. Ба фикри ман, зиндагиро бе ишқ тасаввур карда намешавад. Ҳар лаҳзаи зиндагӣ бояд ки, ҳар лаҳзае ки мо зиндагӣ мекунем, ишқ аст, муҳаббат аст. Ба фикри ман, зиндагӣ бе ишқу муҳаббат намешавад. Ишқу муҳаббат ҳаст, зиндагӣ ҳаст. Яъне ошиқ ҳастед? Албатта. Ба чӣ, ба кӣ? Ба худам, ба санъатам, ба падару модарам, ба мухлисони азизам. Шабнамҷон, дар охир баҳри мухлисонатон ва он нафароне, ки айни ҳол берун аз кишвар, берун аз ватани азизамон қарор доранд ва шуморо тамошо мекунанд, як суруди хеле ҳам зеборо тӯҳфа кунед. Ташаккури зиёд ба он нафароне мегӯям, ки дар муҳоҷират ҳастанд, дар дохили Тоҷикистон ҳастанд. Ташаккури зиёд ба онҳое мегӯям, ки айни замон моро мешунаванд ва тамошо доранд. Ташаккури худро мерасонам. Миннатдорам, ки вақти пурқимати худашонро дариқ надошта Моро тамошо кардаистанд, моро шунавидаистанд ва дуо мекунем, ки онҳое ки дур аз ватан ҳастанд, ба назди зану фарзанд ва падару модарашон баргарданд. Ҳаматона дӯст дорум, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Таронаҳои ман баҳри ҳамаи шумо. Ман оҳ кашум, абри ҳаво пора шавад, маҳтоб ба пушти ёла бечора шавад. Ман оҳ кашум, абри ҳаво пора шавад, маҳтоб ба пушти ёла бечора шавад. Дарё зи лаби соҳил берун биравад, дарё зи лаби соҳил берун биравад, мурғи дили пур фарёд овора шавад, мурғи дили пур фарёд овора шавад. Савганд ба ҷонум, танҳот намонум, бо ту ҳама сарсабзаму ғайри ту хазонум. Савганд ба ҷонуме, танҳот намонум, бо ту ҳама сарсабзаму ғайри ту хазонуме. Оила ТЖ, садранги зиндагӣ. Ба сомонаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед.